Бардорои TikTok бародарона тамошо кунед. Дар YouTube канал дорум. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед. YouTube дам канал хима дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед. Бардор YouTube дам канал хима 500 секунд лайкора бизанед. iPhone 15 Pro Max пачка ина. Нав ай нархаш 1200 сомон. Доставка бепулай бардор ина ай Москва да мақсад. Москва да ганда қиматан 25-30 русиян. Ик Тоҷикистонда 1200 сомони тоҷикӣ ина бардор. Тамошо кунед. XR корпуси 15 да. XR корпуси 15 да. Телефон 65 пачка. Батареяш 100 128 ГБ памяташ 2800 сомон ина бардор. Тамошо кунед. YouTube да бардори TikTok YouTube дам канал дорум. Телефон тиҷа барфои тоҷикӣ YouTube да бизанем бардор. ина тамошо кунед. Каду дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, дар шаҳри Клуб занг мезанед. Телефон метен болуштун метен алиш болуштун да худа хонатун телефон Redmi дори, Realme дори, Tecno дори, Jingo дори. Биёр бите болуштун та iPhone биги. Агар бихарин ҳамин нархда доставка бепула бихарин. Алишида ба телефон вообще гап намезанам. Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини Сабон вин бардоро. Бозори Фарғони Қирғанам тучка дорум. Фарғони Қурғунтепа. Хел бардора шаҳри Душанбе занг мезанам мегам шаҳри Душанбе Фарғон не бардоро. Шаҳри Қурғунтепа бозори Фарғон дукони 121. Унҷа шогирдом ина бардоро. Пачка наван коробка доран, заранин доран, наушник ҳама чиз доран. Пачка ина. 1200 сом картам да парту доставка бепулай. Бардори TikTok алиш болуштум любой кора мекунед. Шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акаси Пумпеш таксии Заргар. Кадом намедона биена пачка гисало вардаги аксия кардагием. Наван хеси туи зуш амаса ина. Тамошо кунед бардоро. Ина марҳамат. Любой чи ҳаста.